Хабара? Тенҷи, Наврӯзтон муборак. Инам хеле гап хабар фаҳмидем. Ай One FC камтар и шаш бояда контракт дошт, панҷта навзадагия, як бои дигаш мондагия, то нои августа бояд баромад кунад. Зур бо зур хуштар мерем. Салом алейкум, акай Зуршоҷон. Муинҷон, созем, коро хуба? Мегӯям, як гап хабар омада, то меган 31-уми август мега контракташ буда, мега One FC да. Ака, ҳам хиастай. One FC як письмо рӯй карда UFC промоушн UFC да, ки вай муин як бои дига дар One FC дорам, то ҳамин боиша агар назанам, иҷозат нест барои баромад. И бояд то 31-уми августа кати One FC як ҷанги дига куна, баъд ба интихоб мекунад, ки кати One FC оянда кор мекунад, кор намекунад. То 31-уми августа срок дора One FC, то ҳам 31-уми августа Муин ҳақ надошта дар ягон организатсия дига баромад кардан. И контракте ки шашта ҷанг монда дошта катиша? Шаша, панҷта ҷангша гузарондагӣ, як ҷанга мондагӣ буда. Аз сабаб ки чанд қаб надодан, бой надодан, хай. Ҳозир хуб, ҳам як ранги заинтересован шудан, ки UFC кате имзо монд. Аихе действие ҳасте, ки шумо письмо кардестен, ки яки то 20-уми апреля иҷозат чи метиҳад, не ки мегӯям, официально UFC наброварде? Ҳозиража наброварда, просто ҳам почта, электронӣ почтаи Муинда письмо омад ай федератсия One FC, ки шумо ҳақ надоред дар дигар организатсиё баромад кунед. Агар шумо баромад кунед, мо шуморо ба ҳамон организатсия, ки баромад мекунед, суд наметиҳем, барои он ки шумо дар таги контракти мо ҳастем. Промоушни ва агар ки чисто официально то 31-уми августа ира бой натия One FC, значит, 31-уми август мо уже ай сентябр уже боварӣ дорем, ки UFC да баромад мекунад. Як чизи дига, ҳамин 31-ум да ҷангш дод надод, уже фарқ. Тамом, барои чӣ ки мо чорта контракт барои як контракт барои чор бой дар UFC дорем, муддат надорад. Уже навиштагӣ дар бораe ки 20 моҳда бояд Муин Ғафуров чорта бой дар промоушни. 20 моҳ, значит, дар як ҷангш 5 моҳда расчёт гирифтага. Баъди якум ҷанг ҳамин чи включать мешавад. Ҳамя чи, Муин, ҳами чи фаҳмидӣ? Ягон дилшикастагӣ, ягон зиқӣ шидӣ? Не, ин чиза барое ки ма худам намедонистам, ки дар шаш бой дар One FC контракт кардаги будам. Аз сабаби хай он пеш кардаги будем, дар ёд набуд. Бо ма дар байни чанд сол дар чанд организатсия дига баромад кард, ягон проблема нашуд ку? Ва ё нагуфта буданд ягон чи, ки мо хали ё ки вақте ки моро бой надоданд, акай Аҳтам ина бо ҳамроҳи акай Зур бо менеҷер қати гап зада буданд, ягон проблема набуд. Рӯзе ки UFC уже контракт рӯи кард, хайна, шукри худо, контракт кардем. Намедонам, яке якбора ҳам хали проблема шуд. Ира нагуфта намонем, ки ягон чи потеря надорем мо. Мардум якуме ки буд, тоҷике ки UFC да подписаться кард, Муин Гафуров аст. Муин Гафуров мемонад, аз сабабе ки 20-уми апрел ҳол маълум нест ку. Ҳоли маълум нест ки официально сайти UFC да набуромада дар бораи отменить кардани ҷангӣ. Хай, мо, значит, толи то охири мо, значит, ягон чиз шанси дорем ки мо да письмо омад аз One FC, ки шумо ҳақ надорем баромад кардан дар ҳамин организатсия то 31-уми августи 2019. Мо қабул кардем. Хай, не, ин проблема нест, ки ба фикр проблема нест, ки зиқ шудан дар кора. Бо мегӯяд, ки ямо пас туй дорим инҷо, гуфтан хабар хабар омад, гуфтан ки ай UFC, ай UFC зиқит кардану бо ай туй хурсанд кард. Не ки UFC бо чи зиқ нашавад, якум контракте ки кардӣ, ту кардӣ. Ҳозиража мо ду контракта подпись кардем, баъд ки хеле проблема шид. Ҳозиража хай, One FC ҳам яке аз организатсияи бузург, барои мо бояд ҳурмат мекунем, мо бояд яке ки аз промоушнони якуми калонтарин баромад карда будед, One FC буд. Рост, хай, гап барои мардуме ки дар интернет менависем, барои ки бисёр комментариҳо дар хондаистам, ки менависем, ки Муин UFC хат задан, нихе чихе шумо хе реклама кас. Не, Муин UFC вообще ҳеч ка хат назада. Муин Ғафуров дута контракт карага. Якум контракти карагиш барои общий бой, чор бой дар UFC, як контракти карагиш барои ҷанги 20 апрел бояд дар Санкт Петербург шава. Не ки официально акай Зур чихе мега, ки мо уже письмо кардан барои отменаи бой, акай не ки оли UFC 100% дар сайтиш набровара, ки ҷанги Муин Гафуров cancel шудага. Ана барои ҳам ки ҳол мо чӣ гӯя, Муин по-любому то 31 августа One FC, мумкин то июла ҷангаш метиҳад, то августа метиҳад. Хай, бояд то августа як ҷанг бо ин ҳама документҳои чизоро ҳам пеш мебарам, медонад чӣ гап шудааст. Гуфти ки ҳами то 31-ма мо расслабиться намекунем, ин машқиш давом додан мегирад. Аввало, Наврӯзи ҳамад муборак, мардуми тоҷик. Чӣ хеле ки дидед, пешаи Наврӯзӣ мо контракти UFC-ро қабул кардем дар чор бой ва дар як бое ки бо Мавсар Евлоев қатӣ. Ха, ҳамин ҳисоб ки хеле гап хабарҳое фаҳмидем дар интернетҳо, дар ҳамаи чизо ҳар хела гапҳоро менависанд. Не ки ман ҳамчун тренер мегӯм, ки мо сабр мекунем. Ина контракта қабул кардем, бо дальше сабр мекунем. Ҳозир бо интизори пояси One FC-ра будем, ки моро пояси One FC медиҳам. Бо аз ин ҳисоб ки мо контракти UFC-ра ки қабул кардем, бо хела хирсан шудем. Ха, иҷа бачаҳоро сарҷамъ кардем, ҳама сборный командаро ҷамъ кардем. Барои ҳамин хотир ҳама да гуфтанием, ки сабр кунен, UFC шам меша, One FC шам меша, ҳамаш меша. Машқ кунен, машқ кунен, бозам машқ кунен, ҳамаш меша, мардум. Тамом, интизор шавед имрӯза видеора. Акай Муинҷон, шумо барори кор, акай Зур, шумо барори кор, ки шумо даъва ҳама чизоро даводав мекунед. Фақат интизор мешем то 31 августа, ки One FC чӣ ҷавоб метиҳад. Ҷавобе ки шудам, бояд титульный ҷанг кунам. Бояд. Титульный. Мо бояд. интизори титулем, мебинем, чизе дод, мо омода ҳастем. Шуд, хоб, интизор бошед.